Салому алейкум дӯстон, як дукони нав ёфтагем аптавикан. Ҳамаи борошон промояи хитои Туркия. Пастелашон распродажа кардагаан 800 сомон боло 800 сом то 180 сом доодама. Бовар кунед вибрашон беҳад виброи бисёрет. Пастелаи доодам ҳамаш пахтаи тоза фирмое ки алан мебинем 100 сомони распродажа кардагаан. Бо халатои туркӣ доранд. Халатои туркишон 550 туркӣ оригинал. Бо арзон мешавад. Номери ватсапшон ҳастад. Адресшон бозори Корвон, дарвозаи Пажарка қадя рост меояд, дасти рост мегардӣ, чорум рияд тарафи дасти чап 166 дукон мешаванд. Дукони Парвиз мегӯянд. Доставка ба ҳама ҷора дорам. Пастелои туркиам дора распродажа кардагианд. Пастелои хитои туркӣ 180 сом, 200 сом ҳар хел кардагианд. Бовар кунед беҳад вибрашон вибри бисёра. Борошон нав омадагия, хитои Туркия нав омадагия. Ҳамаи намуд материала доранд. Ҳамаи намуд пастел, курпа, ҳамаи намуд чиза доранд. Пастелони хишруд S+ меорад 200 сом, 220 сом, 250 сом распродажа кардагиам. Дӯстон кас заказ кардани марҳамат биёнед пеш бинед ки ватсапшонда нависен доставкатон мекунанд. Доставкарам дорам дохили Душанбе 10 сом то 20 сом. Душанбе берунам 10 сом то 20 сом 30 сом доставка ҳастад. Бо диққат борошро тамошо кунем. Касе ки заказ кардани сураташон тоқа пурсед адели роитон мекунанд. Аптавикан барои савдорам касе ки гирифтанӣ бошад нависаем номерода доставка мекунанд. Якум дасе хичон промояи хитои Туркия заказ мекунанд. Як бор дига адреса мегӯям. Агар тарафи Пажарка биёен ростаки дарвозаи Пажарка медонед ростаки рияди обхай рост меояд ба тохира меояд ба дасти рост мегардед. Чорум рияд ай тарафи дасти чап 166 дукон. Агар ай тарафи Корвонсити дароед широки рияд қадимия доред саршавӣ ки хитои бозор дасти чап хитои бозор намедоред саршавӣ дасти чап мегардем. Ай дасти рост дукон 166 дукон. ин сарчуқҳои беҳад сарчуқҳои хушрӯ доранд. Сарчуқҳои ҳамаш сифатошон назар очабачаи 100 сомони распродажа кардагианд. 100 сомон. Ана халат доранд. Халатошон 130 сом боло. Халатошон 130 сом то 400 сом. Бо туркии қимат шамаста сифатои наздаш 500 сом. Ҳамаи намуд чизош ҳастад. ина касе ки дар кор боша марҳамат зангшон занед. Дӯстон лайк подписатсия фаромӯш накунед. Пешакӣ матон дар раҳмат.